ибни Масъуд мегӯяд, ки марде 70 сол ибодат мекард, пас гуноҳе аз ин бар вай бирафт, ки ибодати ӯ ҳабт шуд. Пас дарвеше бигзашт ва як гирданон ба ӯ дод. Он гуноҳи ӯ биомӯзиданд ва амали 70сола бо вай доданд. луқмон писарро гуфт: ҳар гаҳ ки гуноҳе бар ту биравад, дар пайи он садақа бидеҳ ва тавба кун. абдуллоҳ ибни умар шакар ба садақа бисёр додӣ ва гуфтӣ: худои таоло мегӯяд: лан танолул бирра ҳатта тунфиқу мимма таҳиббуна. худои таоло донад, ки ман шакар дӯст дорам. абу суфён гӯяд: ҳар кӣ худро ба савоби садақа муҳтоҷтар аз он надонанд, ки дарвешро ба садақа, он садақа аз вай қабул наёфтад. ҳасани басрӣ раҳматуллоҳи алайҳи нахосеро ғуломфурӯшро дид ба канизаке некӯҳ гуфт: ба 2 дирам бифурӯшӣ? Гуфт: на. Гуфт: худои таоло ҳури инро ба 2 ҳаба мебифурӯшад, ки аз ин канизак бисёр некӯтар ояд, яъне ба хотири додани садақа. бародарони азиз, дур аз ватан ҳастед, садақа карданро фаромӯш накунед. Садақаи беҳтарин ба падару модар аст ва баъдан ба бародарон ва баъдан ба дигарон. албатта садақа раъди бало мегӯянд. дар амони худо бошед. худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад.